дар рӯзи панҷуми фестивали байналмилалии донишҷӯёни варзишгар 4 намояндаи Тоҷикистон дар риштаи бокс ба рақобатҳои финалӣ роҳ ёфта буданд. миёни бонувон Миҷгона Самадова дар вазни 57 килограмм, Муродзода Абубакр дар вазни 60 кило, Аҳадов Расул дар вазни 67 килограмм ва дар вазни 80 кило Абдумалик Болтаев дар рақобати даври ниҳоии фестивали мазкур ҳунарнамоӣ карданд. бояд бигӯем ки Миҷгона Самадова дар рақобатҳои вазни 57 килограмм дар финал низ ҳунарнамоии муҷалло намуда тавонист рақиби худро мағлуб сохта нишони тиллои фестивали байналмилалии донишҷӯёни варзишгарро ба гардан овезон намояд. ҳамзамон пас аз Миҷгона Самадова дар рақобатҳои вазни 60 кило Муродзода Абубакр низ болои ринг баромад. Муродзода Абубакр бар намояндаи Ӯзбекистон даст боло шуд. рақобати Абубакр ва ҳарифаш бисёр ҳам шадид сурат гирифта дар ниҳоят доварон бартариро ба варзишгари тоҷик доданд. 60 килограммов боксер из красного. дар рақобатҳои вазни 67 килограмм бошад Расул Аҳадов низ ҳунарнамоии хуб кард, аммо дар ниҳоят дасти рақиби русаш боло бардошта шуд. бояд бигӯем ки дар рақобатҳои вазни 80 килограмм Абдумалик Болтаев аз ибтидо низ муддаии асосӣ барои ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ маҳсуб мешуд. бояд бигӯем ки Болтаев дар ҷараёни ин мусобиқа 3 рақиби худро нокаут карда ҳамин гуна унвони беҳтарин мушдани фестивали байналмилалии донишҷӯёни варзишгарро ба даст овард. пас аз анҷоми рақобатҳои ниҳоӣ оид ба риштаи бокс маросими ҷоизасупорӣ низ сурат гирифт ки дар ниҳоят варзишгарони тоҷик дар ин мусобиқа ба гирифтани 3 медали тилло, 1 нуқра, 3 нишони биринҷӣ даст ёфтанд. дар маҷмӯъ мушзанҳои тоҷик аз ин фестивали байналмилалии донишҷӯёни варзишгар 7 медал ба даст оварданд ки ин нишондоди назаррас гуфта мешавад.